сехонагаи пурра бо нархи ҳамагӣ 655 000 сомонӣ фурсати беҳтарин аст. Бинои техпаспортдор, бинои новостройка, лифт кор мекунад. Инҷо даромадгоҳи хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, 2 ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад сеюм ҳуҷра. сехонагаи пурра бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. хона бо тамоми чизучорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи 1 дона телевизор. хона дар маркази ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир мебошад, бари бинои прокуратура, бари бинои ҳукумати ноҳия. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. худи бино дар назди роҳи калон ҷойгир мебошад. минтақаи беҳтарин аст. бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ҳамаи трезаҳояш ва ошхонашам низ треза дорад. хулас сехонагаи полноценни сехонагаи тайёр. марҳамат, варианти беҳтарин аст. бо нархи ҳамагӣ 655 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ зангзада пурсон шавед. ва ба ҳамин авор мон ба анҷом мерасад. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. то боздид.